толори зебо ва пуршукӯҳ даври финалӣ, яъне даври ниҳоии озмуни шаҳрии Мист 2026 ҳукм фармост. Аз иштирокчиён то тамошобинон ва ҳаводорони ин озмунро ҳаяҷон фаро гирифтааст, чун ин ҷо тӯли ин лаҳзаҳо пас аз ба саҳна баромадани иштирокчиён ғолиби озмуни шаҳрии Мист душанбе 2026 муайян мегардад. Пас моро ҳамроҳ бошед. даври ниҳоии озмуни шаҳрии Мист душанбе 2026 дар фазои тантанавӣ ва пуршукӯҳ бо барномаи рангорангу ҷолиб бо иштироки меҳмонони расмӣ 30 нафар довталаби озмун ва доираи васеъи тамошобинон оғоз гардид. Сараввал ровиёни хушсадо барномаро оғоз намуда, ҳамчунин ҳайати ҳакамонро муаррифӣ намуданд. Сипас иштирокчиён маҳорати роҳгардӣ дар саҳнаро баҳри меҳмонону ҳаводорони худ пешниҳод намуданд. ассалому алайкум. Читавре ки мо мебинем шумо ин тоҷҳоро бо завқи баланд, бо хоҳиши зиёд тамошо намуда истодаед. Шумо мехоҳед ки соҳиби кадоме яке аз ин тоҷҳо гардед? албатта соҳиби Мист Душанбе. Чаро маҳз Мист Душанбе? дар ин ҷо ҳар як духтар сазовори ин ҷо ҳаст. ҳама ба худ як зебогии хос дорад ва ман низ мехоҳам ин ҷоро сазовор гардам. Шояд Мисс Интеллект бошад? шояд, лекин ман бисёртар Мист Душанберо мехоҳам. ташаккури зиёд. Пас мо ба шумо муваффақият хоҳонем. Умедворем ки соҳиби тоҷи Мисс Душанбе 2026 мегардед. ташаккури зиёд. иштирокчиён бо иҷрои рақси гурӯҳӣ ки таҷассумгари фарҳангу анъанаҳои тамоми минтақаҳои Тоҷикистон аст, саҳнаро бо рангу ҷило ва ҳуввияти миллӣ оро доданд. тавре ки мо медонем, шумо рақси балетро моҳирона иҷро мекунед. Барои шумо рақсидан осонтар аст ё ин ки савол ҷавоб бо ҳайати ҳакамон? Гардонидан ба саволҳои онҳо. рости гап рақсидан. Чаро рақсидан? барои ки мерақсӣ, ин эҳсосро ба рақс медиҳӣ. Гап задан барои ман камтарак душвортар. пасух гардонидан ба саволҳо бароятон душвор. шояд ин саволҳо ногаҳонӣ меояд. Омода нестед ба ин саволҳо? омода будам, лекин аз ин саволҳое ки ман омода будам надодан савол. дигар саволҳо. бале. пас мо ба шумо муваффақият хоҳонем. ассалому алайкум Аяздияна. айни ҳол шумо бар тан пироҳани зебо аз назди ҳайати ҳакамон баромадед. ғайр аз оне ки шумо дар саҳна зебо мерақсидед, боз ба саволҳои ҳайати ҳакамон посух гардонидед. барои шумо рақсидан осонтар буд ё ин ки ба саволҳо ҷавоб гардонидан? албатта рақсидан. чаро? барои оне ки мо фикр намекунем чӣ хел ҳозираш ҷавоб диҳем, меравем, худмона нишон медиҳем, зебогии худмона, зебогии Тоҷикистонро. вақте ки савол медиҳанд, тарс ҳаст, барои ҳамин рақсӣ албатта бо ман осонтар аст. дар доираи озмуни шаҳрии Мисс Душанбе 2026 саҳфаҳои таърих дубора варақгардон шуданд. ҳар як иштирокчӣ бо эҳсоси баланди масъулият нақши қаҳрамонзанони таърихро иҷро намуда, бо ба барнамудани либосҳои зебо ва мувофиқ ба нақши интихоб кардаашон симои қаҳрамонзанони шуҷоъро ба таври ҷолибу таъсирбахш бостоб карданд.
زنه بود برسانی گرد سوار همیشه به جنگ اندرون نامدار کجا نامی او بود گرد آفرید که چون او به جنگ اندرو کس ندید. марҷонабону салом, айни ҳол шумо аввалин нафаре ҳастед ки ба саҳна ба назди ҳаёти якамон баромада бо ин сару либоси зебо нақш офаридед. Нақши шумо чӣ буд? салому алайкум. Нақши ман дар ин либосҳо нақши Атоса, яъне духтари куруши кабиро бозидам. бале аввалин одам ман будам ва баромадам хеле дар ҳаяҷон будам. Чаро ман шумо ин нақшро интихоб кардед? зеро ки таърих аллакай фаромӯш карданд ки занҳо чӣ қадар қавӣ мебошанд. мо мехостем ки ба ҳамаи одамон нишон диҳем ки занони давраҳои томелод онҳо чӣ қадар қавӣ буданд ва мо аз нав хотиротҳои онҳоро зинда кардем. Ин даври финалӣ куллан фарқ мекунад аз дигар даврҳо. яъне дар ин ҷо аллакай ҷоизасупорӣ аллакай мис душанбе, мис интеллект ва мис маҳбуби дилҳоро интихоб менамоянд. албатта ҳама мо дар ҳаяҷон ҳастем ва ман гуфтанӣ дорам ки ҳеҷ кас рафтода набошад агар ҷо ҳам нагирем, лекин мо то ин давр омадан ба мо хеле фахри зиёд аст. ассалому алайкум. ман нақши рухшонаро бозидам. рухшона ҳамсари искандари мақдунӣ буд ва духтари ашрофи бохтар. дар таърих ҳамчун духтари зебо, боистеъдод, боирода ва оқил мандагор гашт. ҷамила бону, айни ҳол шумо метавонед ки ан ҳамон нақше ки дар саҳна бозидед худи ҳозир ба тамошобини мо низ бозида бошед? бале, метавонам. рухшонам духтари кӯҳсороне ки бод дар он иродаро мешиканад, вале рӯҳро не. дар рагҳои ман на танҳо хун, балки озодӣ ҷорист. ҷони бадамӯзи зиндагӣ сӯхтаро. қобили зикр аст ки барои хотирмонтар гардидани фазои барнома сарояндаҳои маҳбуби кишвар бо иҷрои сурудҳои дилнишин табъи ҳозиринро болида гардониданд. ёдовар мешавем ки даври финалии озмуни шаҳрии мисс душанбе 2026 дорои якчанд бахш аст ки яке аз он бахшҳои муҳим ин қироати шеър ва саволу ҷавоб аст ки ин бахши ҳалкунанда бо ҳар як иштирокчӣ дар алоҳидагӣ сурат гирифт. довталабон пеш аз оне ки ба саҳна бароянд видеоролики омода намудаи худро дар монитор гузоштанд. дар ин наворҳо ҳар яки онҳо либосҳои зебои миллӣ ки хос ба манотиқи гуногуни кишвар аст ба бар намуда зебогии худро дар либосҳои миллии минтақаҳои кишвар диданд. онҳо дар ин бахш маҳорати суханварӣ, донишу заковат ва ҳузури саҳнавии худро нишон доданд. мисс душанбе суруд мехонад дар бораи душанбе, пойтахти тоҷикистон. беназир хоҳиш мекунам. در صباح پر نور کوچه های شهر من زیبا خیالی یاری دورگویمش سلام با دلی شاد صبحی تو بخیر صبحی تو بخیر ای شهر من در جواب دیمم میرسد بوی گلشن در روی این زمین شهری نازنین هست به شما لیک مهری دوشنبه باشه در دلم ناتکرار. оиша, даври финалии озмуни шаҳри мисс душанбе 2026 аз якчанд бахшҳо иборат аст ки яке аз ин бахшҳо савол ҷавоб бо ҳайати якамон аст ва айни ҳол шумо дар назди ҳайати якамон зиёд савол ҷавоб намудед. онҳо аз шумо чӣ пурсон карданд? аз ман пурсиданд ки маълумот дар бораи таърихи шаҳри душанбе ва ҷавоби ман ин буд ки соли 1925 шаҳри душанбе аз бозори душанбе
نام دوشنبه را گرفته است و سال 1929 پایتخت تاجیکستان گردید و یک چند سوال به زبان انگلیسی دادند. یعنی پرسیدن که چگونه لباس باید باشد، دختری تاجیک باید باشد. بعد به زبان روسی دادند که что вы сделаете с деньгами, если вы выиграете. جواب ما این بود که در عین حال ما اجاره‌چین هستم و به مادرم کمک میکنم که خانه گیرم اینجا. سیاره بانو، غیر از آنه که شما در صحنه زیبا می‌رقصیدید همراه اشتراکچیان یک جای، باز این حال به نزد حیات یکمان برآمدید و آنها با شما سوال جواب کردند. از همه سوال مشکلی که حیات یکمان از شما پرسان گردید کدامش بود؟ چی بود؟ السلام. سرول به من گفتند که اینقدر پیراهن زیباست و سوال‌ها بسیار بودند. راستی گپ از هیجان، تا حال هیجان هستم. خیلی دشوار است. این پیراهن وزنش بسیار است و مشکل است به صحنه برآمدن با این پیراهن؟ به حد هم کمتر تنگ است. راه گشتن و از لیسنس برآمدن فرآمدن سینه‌پایه‌ها بله. انتخاب این پیراهن از جانب کی بود؟ از جانب خودم. بله این رو من خودم انتخاب کردم. رنگش رو، ایدهش رو، همش رو خودم انتخاب کردم. بردم در دیزاینر دوزنده نشان دادم. شما مسلمه در نزد هیئت حکمان چگونه دشواری‌ها داشتید یا اینکه سوال‌ها آسان بودند؟ من یگان دشواری نداشتم. سوال‌ها همه از تاریخ و جشن‌های نیاگان ما بود و هر یک گلدختری تاجیک باید تاریخ و تمدن تاجیکان را بداند. درباره لباس ملی تاجیکان معلومات داشته باشد. درباره جشن‌های نیاگانی تاریخی تاجیکستان معلومات داشته باشد و به من محض این سوال‌ها آمدن. برای من کمی هیجان داشتم اما خیلی خوب آمادگی دیدم. با تمام سوال‌هایشان جواب‌های خود را پیشنهاد کردم. سبب همین هیجان شما در چیست؟ نمیدونم، شاید آدم بسیار بود برای همین کمی هیجان داشتم اما وقتی به صحنه برآمدم سخن راندم هیجانی من پس شدن گرفت و من توانستم که با طور آزاد سخن رانم. یعنی وقتی سخنرانی درباره دولت و کشور ما میرود، درباره تاریخ و نیاگان‌های تاجیکستان میرود، من بسیار پسندم میآید. میخواهم بگویم در نزد همه معرفی گردانم، نه تنها در تاجیکستان عزیزمان بلکه در عرصه بین المللی معرفی نمایم. اشتراکچیانی که به سوال‌ها پورا و درست جواب دادند از جانب اعضای حکمان پاسخ‌های آنها بهر غالب گشتن به نظر گرفته شده، هیئت حکمان به دانش و جهانبینی، ذهن تحلیلی و قابلیت پاسخگویی داوطلبان اهمیت جدی دادند. I have a simple question for you. If you were the member of jury, what decision would you consider important? For what, sorry? Like, imagine that you are among us, and you become a jury, and you are checking out the finalists. What do you consider most? What things are more important in your opinion? I think I will just see how the girl can talk. I mean, it's very important because if you talk about Miss Intellect or Miss Dushanbe, it's very important that girl can stand with all of these people. I can talk about her feelings, and I will try to see how she can even like walk or maybe just like smile, because it's of course very important things. سلام علیکم سمیه. Assalamu alaikum. این حال ما شما رو با هیجان زیاد می‌بینیم. سببش در چی است؟ سبب در آن است که ما باید با سه زبان سخن کنیم و من بسیار زبان می‌آموزم. کمی ترس داشتم که آیا من می‌توانم با سه زبان به همه سوال‌هایشان درست جواب دهم. برای همین وقتی که من فهمیدم که من توانستم، کمتر باوری به خود قناعت آمد، برای که بسیار خیلی ترس داشتم. چرا من از شما صحبت کردم با سه زبان را پرسان کردم؟ با فکر من همه اعضای حکمان کمی معلومات دارند که کدام اشتراکچی با کدام زبان‌ها سخن می‌کنند و من یکی از اعضای حکمان سوال داد با کدام زبان‌های خارجی من سخن می‌کنم و من جواب دادم انگلیسی و روسی. خب برای همین شما می‌خواهید که کدام از این نامیناسی‌ها را صاحب گردید؟
غالب گردید؟ дар ҳақиқат ин саволи душвор аст барое ки моро ҳар як устодони мо кӯшиш карданд ки ҳаматарафа мо омода шавем, ҳам барои зебоӣ, ҳам барои сухан, рафтор. Барои ҳамин ман каме худам фикр задам ба кадом номинатсия ман метавонам ҷавобгӯ бошам. Бале. Томири салом. айни ҳол шумо дар саҳна бо якчанд забонҳои хориҷӣ суҳбат мекардед. Шумо мехоҳед ки дар Мисс Интеллект ғолиб гардед? ман ҳам хеле аз аввал ният доштам ки дар Мисс Интеллект ғолиб бароям. чаро Мисс Интеллект шояд Мисс Душанбе бошад? аз сабаби оне ки ман аз аввал мактабро танҳо бо баҳои аъло тамом кардам ва аз панҷсолагиам забони англисиро меомӯзам ва айни ҳол ба омӯхтани забони фаронсавӣ сар кардам, барои ман хеле муҳим буд ки ман ҳамон дониши худро нишон диҳам ва соҳиби унвони Мисс Интеллект гардам. амина, оё ҳайати якамон ба шумо гуфтанд ки ин либоси миллӣ ба шумо бениҳоят зиёд зебидааст? ташаккури зиёд. ҳаёти якамон бале ин гапро гуфтанд. либоси манро хуршед сатторов духтааст, дизайнери тоҷик. либоси ман атлас мебошад ва зардӯзӣ. атлас ҳар як рангаш маънои хоси худро дорад. масалан сурх ранги муҳаббат ва самимӣ, сабз ранги сабзаи тоҷикистон, зард бошад ранги офтоб, кабуд бошад ранги покиву сулҳи ваҳдатамон. салому алейкум София. ва алейкум ассалом. чӣ тавре ки мо дидем, яке аз ҳайати ҳакамон ба шумо гуфтанд ки либоси шумо бениҳоят зебо аст ва ба худи шумо зебанда аст. дар интихоби ин либос ба шумо ки кӯмак кард? ростӣ кофтани як либосе ки дар орзу барои бо тоҷ зебанда бошад бениҳоят мушкил аст, вале пас аз кофтукопҳои тӯлонӣ дар давоми як 5-6 рӯз мо дар кофтани ҳамон куртаи зебандаи дилхоҳ ҳам будем ва ниҳоят бо ҳамроҳии модарам ки дар Хуҷанд зиндагӣ мекунанд, ҳамин ки аз Хуҷанд омаданд ва ман бо ҳамроҳашон рафта аз паси кофтани либос ки шудем, дар як лаҳза дар як рӯз ёфтем ва фикр мекунам ки ин баракати модарам аст ки бо як буданашон тамоми корҳои ман ҳал шуд. аз ҳама саволе ки барои шумо душворӣ кард кадом савол буд? аз сабабе ки тайёрии худ доштам фикр мекунам ягон савол душвор набуд, танҳо як лаҳзае буд ки аз ман пурсиданд ки дар Бразилия бо кадом забон сухан меронанд ва гуфтам ки забони англисӣ, ки гуфтанд ки не, ин забони дуюм аст. ва баъд аз чанде ки вақте ки Бразилияро дар харитаи ҷаҳон вақте ки тасаввур кардам ва фаҳмидам ки онҷо дар Америкаи лотинӣ бо забони португалӣ бештар сухан меронанд ва боз худро яъне дуруст кардам, ислоҳ кардам ва гуфтам ки португалӣ ва забони дуюмашон англисӣ мебошад. салом мошулла. ассалому алейкум. мо рақси шуморо ҳамроҳи дигар иштирокчиён дар умум дар саҳна дидем, хело моҳирона мерақсидед. ҳангоми саволу ҷавоб бо ҳайати якамон чӣ гуна буд? ростӣ аз рақс дидатар ҳамин ба саволҳо ҷавоб додан беҳад мушкил аст. вақте ки шумораи зиёди одамонро мебинӣ, бисёр ба ҳаяҷон дода мешавӣ ва ҳамаи он чизе ки медонӣ ҳамонро низ фаромӯш мекунӣ. аммо ман кӯшиш кардам ки худро ба даст гирам ва чизе ки дар тавонам буд, дар қудратам буд, ҳамонро нишон диҳам ва ба саволҳои умуми ҳакамон ҷавоби пурра ва дуруст расонам. бинандаи азиз, лаҳзаҳои ба шумор мондааст то ин ки ин тоҷҳо соҳибони воқеии худ ва арзандаи худро пайдо намоянд. ҳайати ҳакамон баҳри муайян намудани ғолибони озмун рафтанд. пас аз чанд лаҳза ғолибон муайян гашта, ин тоҷҳо баҳри нафароне ки Мисс Душанбе, Мисс Интеллект ва ё ин ки Мисс Маҳбуби дилҳо мегарданд, тӯҳфа мегардад. пас моро ҳамроҳ бошед то якҷо бубинем ки ғолиб кист. пас аз анҷоми ҳамаи бахшҳо, ҳайати ҳакамон барои муайян намудани ғолибон ба машварат рафтанд. пас аз чанд лаҳза ҳайати ҳакамон акнун ба ҷойҳои худ омаданд. лаҳзаҳои пурҳаяҷон дар толори гранд-ҳолли Якасарой ҳукмфармост. ҳатто ровиён низ инро эҳсос мекарданд. акнун вақти он расид ки ғолибонро дар монитор нишон диҳанд. Мисс Маҳбуби дилҳо, наша победительница в номинации дар номинаи Маҳбуби дилҳо мисс зрительских симпатий становится
мисс Маҳбуби дилҳо, Мисс зрительских симпатий становится кадры же медленно идут. У меня мандраж. Седу, Кики, Итак, Раджабова, Сумая. Сумая, мы поздравляем! Ура! Муборак Браво! бошад. Достойная Сумайҷон муборак победа! бошад. Идем, красотка наша! Это слезы счастья, слезы Сумая радости! муборак бошад. Громче, громче! зиёдтар аплодисменты! кафкубӣ мекунем ва барои супурдани тоҷ ман бо камоли эҳтиром муаллимаи гиромӣ мавсума муинӣ, муовини раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонро ба саҳна мехонам, ки ба мисс Маҳбуби дилҳо тоҷашонро биспоранд. Останавливаемся, аплодируем. Муборак бошад. Это победа! Мы тебя поздравляем, красавица! Желаем всех благ, всего самого наилучшего. Поднимайся еще выше. Прямо сейчас, внимание, На экран. Мисс Интеллект Субхия Тохирзода! Ай да красавица! Поздравляем тебя! Муборак Супер! бош интеллект Субхия Тохирзода! Идет тебе эта победа, дорогая ты наша Субхия! Тебе несу твою достойную корону! Мисс Интеллект! ва барои супоридани тоҷи тиллоӣ ба Субҳияи азиз, Сафина Ғоибоваро даъват мекунем зери кафкубӣ. муборак бошад. Се! До! Як! ва инак ғолиби асосӣ озмуни мисс Душанбе! Мисс Душанбе! Асламова Фариштамо! ва барои тақдими тӯҳфаи тоҷи тиллоӣ ба мисс Душанбе 2026 ман бо камоли эҳтиром муаллимаи азиз Одилзода Дилбар Раимро ба саҳна мехонам. Муовини раис шаҳри Душанберо. Марҳамат муаллимаи азиз. Сегодня она стала символом нового поколения. Поздравляем! мо сидқанона табрик мегӯем. Мисс Душанбе получает главную корону непростую. Мисс Душанбе 2026. инҷо се бонуи арзанда ба ин унвон аз ҷониби ҳайати ҳакамон интихоб гардида бо тоҷи тиллоӣ ва тӯҳфаҳои пулӣ инчунин тахфифи 15% аз ҷониби ширкати сохтмонии Себистон қадрдонӣ шуданд. Всё твое забирай! салом ба мисс Маҳбуби дилҳо. Айни ҳол мисс Маҳбуби дилҳои мо чӣ эҳсосот дошта бошад? Ассалому алайкум боз. Дар ҳақиқат ман хеле эҳсосоти баланд дорам, барое ки ман фикр мекардам ки ман мисс интеллект барои ин номинатсия ман бисёр кӯшиш кардам ва ман бовар надоштам ки ин қадар одамҳо барои ман овоз медиҳанд, ин қадар одамҳо
боварӣ доранд. Барои ҳамин барои ман каме мушкил аст ба боварӣ кардан. Эҳсосоти ман хеле баланд аст албатта ва ман мефаҳмам ки ин чӣ қадар масъулияти баланд аст мисс будан. Барои ҳамин ман кӯшиш мекунам ки давом диҳам ва ҳамеша фарҳанги худамонро новобаста дар куҷое бошам баланд дорам. маҳз чӣ боис гашт ки шумо мисс маҳбуби дилҳо гардед, мисс гардед? Ба фикри ман чӣ гуна ман гуфта будам, ҳама ин заҳматҳои ҳамон одамое ки барои ман хеле бовар доштанд ва онҳо кӯшиш карданд ки ба ман ҳамин мисс маҳбуби дилҳоро туҳфа кунанд ва ҳар як шахсе ки ба ман менавист ҳар рӯз ки апаҷон мо кӯшиш мекунем, дар ҳақиқат ман бовар надоштам ки онҳо метавонанд чунин корро ба даст оранд. Хоб ман метавонам ба дили пур гӯям ки ташаккури зиёд боз барои ҳар яки шумо. ҳамчун мисс маҳбуби дилҳо дар кишвари хеш, дар ватани азизи худ чӣ гуна саҳмгузор шуда метавонед? ба фикри ман пеш аз ҳама ман кӯшиш мекунам ки ҳар як духтар мисли ман сар кунад, ба худ боварӣ кунад ва ҳамеша кӯшиш кунад ки ватани азизамонро рушд диҳад. Хоб барои ҳамин аввалин чизе ки ман мекунам, бисёр ба духтарҳои гуногун сухан мекунам ки онҳо ба худ боварӣ карданро сар кунанд ва аллакай метавонанд ба чунин озмунҳо иштирок кунанд. Субиябоно, шумо ҳамчун ғолиби мисс интеллект ғолибияти худро маҳз дар чӣ мебинед? дар дастгирии модарам, модари бузургворам шаби дароз ба ман тамоми саволҳоу ҷавобҳоро ёфта ба ман дод ки ман ба ин қулла бирасам. 100 ҳазорон бор шукри модарам. Бениҳоят хурсанд ҳастам ва ашки шодӣ пеш аз ҳама дар чашмони модарам дидам ки ин боиси он аст ки ӯ низ бениҳоят саҳми сазовори худро дар ин ғолибият, дар ин тоҷи болои сари ман бояд соҳибаш аслан модарам бошад. 100 ҳазорон бор шукри модарам мекунам. Он чизе ки интизор доштед, ба он интизориҳои худ расидед ё на? рости чанд рӯзи охир интизориҳои ман аслан дигаргун шуда буданд, чунки ман худро аллакай барои мисс маҳбуби дилҳо омода карда истода будам. Аммо ҳамаи чиро боз як бор дигар дар дасти қаламкаш супоридам, дар дасти тақдиру насиб гузоштам ки чизе бошад бошад. Ман ба ин финал расидам. Ин барои ман ин як дастоварди беҳтарини тамоми умри худ меҳисобам. Бо назардошти адолат ва ҳамон зеҳну саволҷавоби бениҳоят шаффоф ман тавонистам ба мақсади худ бирасам. Аз рӯзи аввал ман ба ин унвон мехостам омада расам ва ин рӯз дар насиби ман будааст. Мушкил буд то ба ҳамин зина омада расидан, мисс интеллект гаштан? албатта бо арақи ҷабин мо ба ин рӯз расидем ва фикр мекунам ки ҳар як заҳмат подоши неки худро соҳиб хоҳад гашт ва маҳз бо ҳамин заҳматҳои шабонарӯзӣ, бо бехобиҳои шабҳои тӯлонӣ танҳо ба ин ҷода расидан мумкин аст. ҳамчун мисс интеллект дар ватани хеш чӣ гуна саҳмгузор мешавед? ман ҳамчунин таҷрибаи омӯзгорӣ низ дорам ва аз худи фардо сар карда меравам ба тамоми кӯдакону наврасон илм меомӯзонам. Ассалому алайкум, мисс Душанбе айни ҳол чӣ гуна эҳсосот дорад? Мои впечатления очень приятные. Шоу закончилось. С одной стороны, мне грустно, потому что буквально 3 месяца мы старались над этим шоу, старались над каждым дефиле. Но и с одной стороны радостно то, что это закончилось, и то, что каждый человек получил свою награду, и то, что столько, сколько мы вложили сил, это окупилось в тройном размере. И я безмерно счастлива, то, что я одна из обладательниц этого титула. ҳамзамон 27 нафар иштирокчии дигар низ аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои иштироки фаъолона дар озмун ҳамзамон то даври финалӣ расиданд, инчунин ҳисси масъулиятпазирӣ ва нишон додани маҳорати баланд бо тӯҳфаҳои пулӣ сарфароз гардонида шуданд. инҷо озмун дар сатҳи баландҷанбаст гардида бори дигар исбот гардид ки ин чорабинӣ на танҳо саҳнаи рақобат, балки минбари муаррифии истеъдод, фарҳанг ва зебоии тоҷикона ва миллист. Молодцы все! муборак бошад бори дигар. мо шоҳиди пирӯзии сегонаӣ гардидем ки ҳар яки онҳо бо услуби хос ва шахсияти нотакрори худ инчунин ҷавобгӯ будан ба талаботҳои озмун тавонистанд қалби ҳайати якамон ва ҳаводорони худро тасхир созанд. инҷо охирин нашри рӯзномаи озмуни шаҳрии мисс Душанбе 2026ро тариқи телевизиони Душанбе тӯли ин лаҳзаҳо манзури шумо гардонидем. То барномаҳои дигар хайр, саломату сарбаланд бимонед.